ассалому алайкум тамошовинони азиз токшоуи печтоби замонро оғоз менамоем барномаи зиндагии оилаҳои ҷавон чунин аст мавзӯи имрӯзаи мо меҳмонони азиз ҳамаи шуморо ба студии телевизиони симои мустақил якум хушомадед мегӯям аслан мегӯянд ки тарбияи дурусти оилаҳои ҷавон аз оила сарчашма мегирад ва он метавонад идомадиҳандаи рӯзгорӣ осоишта бошад пас барномаи зиндагии волидон дастури зиндагии ояндаи оилаҳои ҷавон шуданаш мумкин аст ё шароиту завқҳо тағйир меёбанд агар худи ҷавонон барномаи мушаххаси худро дар зиндагӣ таҳия кунанд волидон ба ин чӣ хел нигоҳ мекарда бошанд дар ҳолати мустақилият низ оилаи ҷавон ба тарби ниёз дорад инак як наворро ҳамроҳ тамошо мекунем сипас бо шумо суҳбатро оғоз менамоем марҳамат таваҷҷуҳи шуморо ба экран равона мекунам дар шаҳри хуҷанд корҳои тарғиботивю ташвиқотӣ дар мавриди мустаҳкам намудани оилаҳо бо усули маҳалла ба маҳалла роҳандозӣ мешавад таҳлилҳои оморӣ нишон медиҳад ки давоми панҷ моҳи соли дуҳазору бстчорум ксадсюяк оила вайрон гардидааст баробари пош хӯрдани оила адаҳ кӯдак дар тарбияи модар ва бстяк нафар дар тарбияи падар арор гирифтанд аз ин пас ин гурӯҳи кӯдакон дар оилаи нопурраву носолим ба камол мерасанд ва табиист ки ҳолати рӯҳиву равониашон коста хоҳад шуд барзами ин барои нигоҳубини кӯдак маблағи алимент аз падар ва ё модар ситонида мешавад ки он ҳам басандагӣ намекунад фаолии кори мебарад маош муайян мегирад дар он вақт арзои ҳисса су ҷудо мекунад яъне барои як фарзанд аз чор як ҳисса барои ду фарзанд аз се як ҳисса дар ҳамин шакл аз ҷои мусоиботи кори қаздор аз рои ҳамон ҳисса бад алимент ситонда мешавад дар дигар ҳолатҳо аррӯзи даромади муайян набошад судя дар асоси ваҷ пешнамудаи ситонанда қарор дарби халлома дар асоси руниши маблағ қабул мекунад агар а ҳисоби омори гирим 250 сомонӣ дар ҳудуди вилоят барои як фарзанд ҳолатҳои с00 сомон ҳазор соон ҳастагар дар маҷмӯъ гирем 25 сомон пас аз ҷудо шудани як оила мушкилот хоҳ нохоҳ бештар мешавад ҳам аз ҷиҳати иқтисодию равонӣ ва ҳам аз ҷиҳати тарбияву таълим калонсолон мегӯянд ки ҳар нафар барои ҳифзу мустаҳкам намудани оилаи худ масъул аст ва ин вазифаи марду зан мебошад зеро фарзандро тарбияи хубу мукаммал намуд то дар пасту баландии зиндагӣ бо таҳаммул бошандо پیش از همه او ایلوه پدر و مادر نمونی عبرت شده ماشان در کار از در روحی، او ایل داری ایزا تو احترامی هم دیگری رزغار داری و مثال تایار کرنا مادر کار اگر مادر زنی آقله зани хуб зани кордон бошанд албатта фарзандҳои худашона ҳамин хел тарбия мекунанд дар шаҳри хуҷанд оилаи мансуровҳо яке аз оилаҳои беҳтарин мебошанд сарварони ин оилаҳо дар соҳаи маориф фаъолият намуда баробари фарзандони худ ба наврасон таълиму тарбия доданд онҳо гумон мекунанд ки барои пошнахӯрдани оила бояд саҳми калонсолон баробар бошад ҳусейнбой мансуров мегӯяд ки дар интихоби арӯс ва ҳамдомод бояд ҷиддӣ муносибат кунанд зеро барпо намудани оила кори осон нест тарбия кунад бача ам оила тайёр кунад баъд аз он хонадор кунад фарз кардем барои хоскори рафтан худошоно муносиб ҷову хоскори раванд ҳозир бисёриҳо аз ҳамин одамои табақи боло хиёлашон келин кунанд барои молу чизаш ин зиндаги бози не зиндагии молу чиз о бозӣ намекунад мо мана хондор шудим як хони пойгадалез буд халос монда мисол меҳнат кадим худоо мана мегуемки моли игит ваянда заминандкор када меҳнат када худаш агар ёбад агар қадраша мерасад исони духтароя падармодараш такунандтайёркунандки инқадарам ирка нашавад духтаро ва оила кадом оила биравад ҳамон оилава муносиб кор кунад муносиб гап занад одобу ахлоқи ҳамон оилава чи хелаш маъқул бошад ҳамихе рафтор кунад дар вилояти суғд чанд соли охир мақомот барои пешгирӣ аз пошхӯрии оилаҳо корҳои тарғиботиро ҷонок мекунанд навобаста аз ин вазъи ҷудошавӣ нигаронкунанда аст коршиносон мегӯянд шояд вазъи ба амал омада ба ҷаҳонишавии ҷомеаи имрӯза алоқаманд бошад аммо навобаста аз рушди ҷамъият тарбия дар оилаи тоҷик зинаи аввал меистад то насли ҷавон пеши худ ва ҷамъият масъулият ҳис намуда оилаи солим ва намунавиро бунёд кунад матнашукур ва наимҷонаюбов махсус барои пӯчитоби замон хуб наворро ҳамроҳ тамошо кардм муаллима ба фикри шумо пеш аз ҳама мегуфтед ки аслан ҳамин барномаи зиндаги худаш чи аст ва чӣ хел онро бояд тартиб диҳем он лозим аст ё не барои мо мавзӯе ки имрӯз интихоб кардед дар ҳақиқат як мавзӯе аст ки барои пешгирӣ кардан аз пошхӯрии оилаҳо ниҳоят зарур аст чунк барои танзиму расму оин қонни ҷмурии тоҷикистон дар бораи масълиипатмодар ва дигардигар барномаҳои зиёде азтарқиҳукмати ҷмри тоикистон қабулкардаудаларноаиаирохудиоаапешаклкарданамавваҳисобу китобкарданмаирӯзккунарчи чизамҳас чи чизамнест бояд анаамна дони чихеле ки дарнавор гуфтанд ба хонӣ кӣ меравем барои хоскорӣ худа мо мувофиқ карда рафтану мо даркор пага аз хони доро када омада акелина тарафаш гапшуниданмо дар корнеки ман хони тува омадаму ман хони ойа калон шудаму ин хелхлгуфта аз хони аз худамо паста када омада ту омади туана чизое ки барои оила даркор уд навард гуфаападаруоар о аз рӯзи таваллуди кӯдак пеш агар нигоҳ куни дарах сафедор мешинонгиянд вақте ки ҳамун сафедор калон шаваду чӯббаи хонабори шавад то ҳамун абҳаждаҳ сол мегузарад сони хона сохтауд тува кели мекуним гуфта ҳами хел барномаҳо акун барнома набошадам ки ҳамихел нақша будаги дар падару модар имрӯз акун расива рафт кор када омад хондоз дигар як барномаи аниқ дар аксарияти оилаҳо нест аст а як илоҷи куним келина куним кредит гирим тӯя куним либосҳои қимата куним ин ҳамаш сабаби мустаҳкам шудани оила шуда наметавонад то даме ки ҳам тарафи арӯсу домод ҳам келину домод ҳам гирду атрофашонангиҳо вайҳов агар дар асоси ҳамун барнома риоя када корбарӣ накунанд хуштоманҳои имрӯзаҷавон хушдомандҳои имрӯза мехоҳанд ки а келин худошон гузаронда мебахшанд хушдоманҳою ҳастандя а келин дида фасон шаванд чува келинба ҳамунқадар чизашви писаран бо чиз харида додӣ мегӯн они ҳамаш дар натиҷаи набудани барнома анасони мебинанд ки ҷангу ҷанҷол шудоост келино як илоҷи када шавҳара гапба меандозану бит кӯшта буравим а ин хона

ҳамун камбудиҳои будигиҳомо ислоҳ мекаданд паҳлӯшонба гирифта шинонда зувола гирифтана ёд медоданд нонпухтана ёд медоданд дигар чизҳо ёд медоданд ки имрӯз яке аз сабабҳо ниҳоят камкор шудани келино танӯр ба нон напазад стиралниҳои автомату полоавтомат бошад об кӯхниш ҳатто вай пасудамоика мегӯем ку ҳатто баъзе оилахонда анаама ин ана ҳаминҳо боис мегардад ки абиқкори сони ҷанг-ҷанг сар мешаду таънабозӣ сар мешад вақте ки одам чӣ хушдоманд чӣ келин кор кати банд мешаад ё тарбияи фарзанддаш кати банд мешаад барои ҳамаи ҳамин ана ҳаминра барнома каданд дар кор барномаи оила шуданаш дар кор чи хеле ки мегӯем консепсия консепсия ин як чизи дурнамо аст мо консепсияи донистанамо дар кор ки дура биним ки оянда чи хел мешавад зиндагиҳомо ана ҳамин чизҳои эътибор бигирифтанд дар кор вақте ки арӯсу домоти ҷавонакак коли якта таваллуднакадааст ҷудо шуда мебурон буромданошон баад ҳамун зани шавҳар баҳам авқот пухтанба хушошон намебиод саҳарба хеста якта тухума зирбонда метиану шавҳар зӯр ҳа занам ноншта таиркат гуфта давидакада корба мебураванд арӯз рӯзи дароз вай ман камхун ман бемадор кадом духтурбаравам ӯи хаёл мана ҳамин барои ҳамин бачаҳои мо аввал духтароям касби ҳунар ёд доданам даркор мехондагишам ба якяи чил ҳунар камин фақат барои бачао не барои занҳо ҳамин як зан ба пухтан сохтан дигар дӯхтан муносибат кардан одаму одамигарӣ ҳамаина ёд додан даркор ана ҳамино намешавад ана баъд дидид ки оила пош мехӯрад чордаҳ солбозманшумокаҳамкорӣ мекунам дар ин масъала соли моҳе нест ки дар ин масъала гап назани хайр баъзеҳошон дида раҳмат мегӯён бисёр масъалаҳои нағза бардоштитон амаслиҳатҳои хуб метитон гуфта барои ҳамин ман аз падару модаро вааз ҷавонҳо хоҳиш мекунам ки падару модар барномашонра созанагар о пагирӯзбишита дадоб ва фарзандҳо маслиҳат мекунанд гап зано мекунанд барнома ҳамундия кун ҷавонони имрӯза оилаҳои ҷавон барномаи мукаммали зиндагии худро доранд ёнеҳамихел зиндаги боҷараёни худаш идомаёфтаалаатазиндаги зиндагии бебарнома давом намекунад бояд қайд кард ки аз ҳамон рӯзе ки фарзанд ба дунё мебиёд падару модар барномаи фарзанди барномаи зиндагии фарзандашро ба нақша мегирад ба вай оянда чи шуданаш чи орзуҳо мекунад ҳамаиҳамин барномаи зиндаги ҳамин ҷавон мебошад бинобар ҳамин вақте ки дар оила духтари нағс ҳаматарафа тарбия мекунанд дар оила писари нағс ҳама тарафа ба ҳаёти оилавӣ тайёр мекунанд албатта вақтеки ду ҷавон хонадор мешаванд онҳо албатта байни ҳамдигар ату паймон мекунанд оянда ҳаёти оилави худашонро чи хел ташкил мекунанд чӣ корҳо мекунанд нақшаҳои ояндаи худро онҳо тарҳрезӣ мекунанд агар ин хел нашавад оила пеш бурдан мушкил аст агар ин хел ҳамбастагию ҳамдигар фаҳмию нақшаи умуми оилавӣ набошад байни зану шавҳара иа оила мустаҳкам намешавад ҳозир инҷо сухан дар бораи ҷудо шудани оилаҳо рафт баъзеҳо мегӯянд ки дарро ҷавоно худашон алоҳида зиндагӣ кардан мехоҳанд албатта ҳар душам нақс бигузор ҷавонон худашон алоҳида зиндаги карда зиндагишонро мустақилона ташкил кунандеҳамин ҷавононе ки дар алоҳидагӣ зиндагӣ мекунанд аз рӯи мушоҳидаҳои шумо онҳо дониста ба хонаҳои масалан алоҳида аз падару модар дуртар зиндагӣ кардан мебароанд ё ин ки надониста масалан ҳамун нақша ё худ барномаи худро доранд ҳасан ҷавононе ки барномаи худро доранд ҳаёти ояндаи худашонро сохтан мехоҳанд масалан вақте ки онҳо деҳотба зиндагӣ мекунанд барои маълумоташонра пурра кардан аспирантура хондан ё ҳимоя кардан ё корҳои дигарба шароити деҳот намешавад бинобар ҳамин онҳо маҷбур ки шаҳрба мераванд марказҳои муҳими таълимива кор мекунанд мехонанд иҳоаабошурон ин корра мекунанд ва масалан мо худамо бо шавҳарам баъди тамом кардани университети давлати тоҷикистон моҳи душанбе фрстоданд мустақилона зиндаги кун исоана хафанк ман мустақилона зиндаги кардам лен бояд ӯями мустақил зинаги карда о мақсадои умуми оилави доштем зери назорати падар модар будим падару модари манам падару модари муаллимам ба мо доиму маслиҳат медоданд барои пешбурди оила бинобар ҳамин фақат ҳамин бачаҳо алоҳида шави мегӯям мехоҳанд ин хел гуфтанам нодуруст бигузор агар касе ки қудрати мустақил шудан дораду оилаша нигоҳ карда тавонистан ва оилаша пеш бурда тавонистан дорад вай албатта барои падару модар як хушбахтӣ аст чунки дар вақти дар ҳаёт будани падару модар фарзан оилаи мустақили мустаҳками худашро бино карда метавонад акнан инҷо бо масъалаи дигар ҳаст ки абаъзе занҳо ё фарзандҳо аз таъсири падару модар дур шаванагар ин мустақилията нодурустҳам истифода бурдаш бинобар ҳамин ман ҳамчун ҷомешинос мегӯямки ин аз дараҷаи шӯрнокии ҳар як аъзоиоилааз ҳамн тарбияи оилавӣ вобаста аст бале ташаккур саломат бошед ва инҷо ба студии мо қаҳрамонони навори барномаи имрӯзаи мо ташриф оварданд хуб марҳамат хушомадед ба барномаи имрӯзаи мо ва аз ин тараф гузашта нишинед албатта таҷрибаи зиндагии шумоён барои аксарияти оилаҳои ҷавон намунаи ибрат аст ин тараф гузаред шумо марҳамат аз ин тараф барои чӣ ҷавонони имрӯза зудтар мустақил шудан мехоҳанд ҳол он ки шояд инҷо муаллима ҳам гуфтан на ҳамаи онҳо барномаи мукаммали зиндагии мустақили худро доранд ин дар алоҳидагии мустақилона зиндагӣ кардани оилаҳои ҷавон аз як тараф тарафи манфи мерасонад аз тарафи дигар ба тарафи мусбин тарафои паҳлуо ҳам мусби ва ҳам манфии худро дорадкадомаш бештар аст ҷиҳати мусби ё манфи дар ҳолати мустақил шудани тарафҳои мусбиш бисёртарх хубаш дида мешавад хубиш дар он аст ки онҳо агар дар алоҳидагӣ зиндагӣ кунанд оилаҳои ҷавон худошон аз ҳамин зинаи аввал мустақилона бо ҳамдигар ҳамин вазниҳои зиндагиро мебинандамдигар якдигар дар ҳамон маоши кам чи хел ки баъзан арӯс масалан донишҷӯ бошад буати оилаи худро таҳия карда давоми ҳамин зиндагиошон кади браванд агару ҳамин маош кади мустақилона беҷангу ҷанҷол ё манакн албатта ҳози маълум ино қайд кардам ки аз оилаҳои доро бисёр мова шуъбава ин масъалава муроҷиат мешад як оила амин як вай шуда гузашт ки ҳамин духтарак омадагӣ албатта вай дар хориҷа таҳсил карда омадаги будааст хай шавҳар кадаги соҳиби як фарзанд мебошад масъалаи анамин ҷанҷол баҳси оилавиаш кади омаданд аз тарафи шавҳарам таваҷҷӯҳ ба ман кам хай унҷа аъзои комиссия савол доданд ки хай кор мекунад мҳа кор мекунад то бевақти дери шаба манба таваҷҷӯҳ кам мебошад а зиндаги нигоҳ мекунаммасаланакои рӯзғорҳадгап фақат дар вайи акн чиг холодилники пур неман аз вайи оилаҳои вай омодаги не ки манбаакн барои зиндаги як ҳамин рӯзғори пуру пемол вай бошад гфтаакнҳамн духтарак бо сабабҳои но чиз худро оилаи худро барҳам дод бе гузаштан аз мактаби хушдоманд ҳам ҷавонон оилаи мустақили худро дар алоҳидаги зиндагию рӯзгори худро пеш бурда метавонанд агар мактаби хушдомандро нагузашта бошад амҳамн арӯз ба андешаи ман имрӯз таҳлилҳои илмӣ ҳам нишон медиҳад ки он омилҳое ки боиси сар задани ҷудошавии оилаҳо бахусус оилаҳои ҷавон рух дода истодааст яке аз сабабҳо ин ҷаҳонишави аст яъне рушди техникаву технология имрӯз нисбатан ҷавонон нигоҳи дигар дорад нисбат ба оиладорӣ агар бо тақозои шахсан худам гӯям ҳабдаҳ сол мешавад ба оила барпо кардани худам яъне ҳабдаҳ сол таҷрибаи оиладорӣ дорам ва имрӯз вақте ки бо донишҷӯён ҳам суҳбат мешавем ҳам авон духтарон ҳам ҷавонписарон онҳо тафаккури худро нисбат ба зиндагӣ аллакай тағйир доданимрӯз онҳо таҷрибаи ҷаҳони муосирродида истодандяне оилаҳои муосире ки дар аврупо дар мамлакатҳои ғарбаасаланбоядарашавадзеррӯзҷавоннкондорандки аз дигар давлатҳоааз давлатоитараққкардаазиндагионҳромӯзандонааанаа уфта гуаштедбарномаи зиндагии оилаҳои ҷавон ин барнома аз оила сарчашма мегирад яъне ҳар як ҷавоне ки пеш аз оиладори боҳам падар ҳам модар доири оиладории худ доири барпо кардани оилаи худ сухан мекунадваалбатта якнақшаимуайянихудродораддар исолихудам мегӯям вақте ки ман ҳанӯз ҷавон оиладоршуда будам лекин аз ҳамин синфи ҳафт саркарда мо ҳамроҳи падар оиди ояндаи таҳсили ман суҳбат мекардем ва ман гумон мекунам ки ин ҳамон барномаҳое буд ки ҳоло дар амал пас аз 15 ҳабдаҳ сол татбиқи худро ёфта истодааст ва таҷриба ҳам мушоҳидаҳои шахсан худам нишон медиҳад ки он оилаҳое ки ҳамроҳи фарзандони худ духтарон писарон корбарӣ мекунанд онҳо дар зиндагӣ муваффақ ҳастанд яъне дар зиндагӣ роҳи ҳалли муамморо пайдо карда метавонанд ва ман гумон мекунам ки оилаҳое ки нисбатан ба ҷомеа ҳамроҳ ҳастанд онҳо барои пош хӯрдани оила мубориза мебаранд ки оила пош нахошад зеро ҷамъият аллакай занҳои оиладорро нисбатан дигар хел қабул карда истодааст ва ин ҳам яке аз афзалиятҳои имрӯзни ҷомеи мо мебошад дар баробари афзалият доштанд боз бетарафӣ ҳам дида шуда истодааст ва мо е он омилҳое ки гуфтанд ночиз аз сабаби ҷудошави аксарияти ин ночизиҳо ман гумон мекунам ки онҳо дар ҷомеа қарор надоранд ва барои онҳо бефарқ аст ки чӣ мегӯядёки нисбати манфиати худро мегӯатаби хушдоман и мактаби бузург аст барои чи барои он ки вақте ки мактаби хушдоман мегӯем ман фикр мекунам ки ин мактаби дастгири аст пешазаа барои чи барои онки анавонгар оиладоршудабошапа хушдоманам барои тарбияи кӯдакони ман барои нигоҳубини кӯдакони ман ҳамавақт дар ҳамроҳи ман буданд лекин чӣ гӯем ман албатта ҳозир тасаввур намекунам ки агар ман хушдоабо хушдоманд зиндагӣ намекардам шояд имрӯз ман ба ҳамаи он нақшаҳое ки дар назди худ гузошта будам нарасам буд барои чӣ барои он ки ман бояд кӯдакро ҳам нигоҳ кунам буд ман бояд ҳам дигар масъалаҳое ки бевосита бо кӯдаки хурдсол рӯ барӯ мешавад инсон сарукор гирам буд бароиам мактаби хушдоманд ин мактаби зиндагии осоишта аст ва бояд мо ин мактабро гузарем дар баробари он ки хушдоманд шуморо дастгирӣ мекарданд шумо ҳам ҷавобан хизмати хушдомандро ба ҷо меовардед ё меоварда истодаед албатта ҳар як муносибате ки дар оила сарчашма мегирад ин муносибати тарафайни аст در اوله اگر یکدیگر فهمی نباشد خواه از طرفی همسر خواه از طرفی گوییم شوهر یعنی هم خوش دومن هم کلین اگر یکدیگر فهمی نباشد است به پش پشربین نیل نمیشه وان مستحکم نمیشه اوله برای همین من گموم میکنم که در اوله ایم و یکدیگر فهمی از تا اندازه ای که از دستامه آید علبات خدمت رو اجرا میکنیم. اما گی چند <سد> دقیقه بعدی کار شبکه پایین است با سیمای مستقلی یا کم به مند رو هم روت میشوم کنم. барномаи зиндагии оилаҳои ҷавон чунин аст мавзӯи имрӯзаи мо ва мо суҳбатро аз студи печутоби замон ба сами шумо мерасонем албатта барномаро идома медиҳем имрӯз мутаассифона ба мушоҳида мерасад мо мешунавем ки арӯсони ҷавон хизмати ба ҷо овардани хизмати хушдомандро вазифаи худ ҳисоб намекунад ё масъулияти худ намеҳисобанд онҳо мегӯянд ки вазифаи ман ҳамчун зан хизмати шавҳарро ба ҷо овардан аз они хусур хушдоманд бошад ин ба ман тааллуқ надорад ва дарҳамин маврид албатта хб дини мубини ислом ҳуқуқи занро х мушаххас зебо баён кардааст ба ҳар ҳол ин масъала паҳлӯҳои ахлоқии худро ҳам дорад албатта ки ҳар як арӯси ҷавон бояд онро донад ва аз ин ҷо ман мехостам ки шумо андешаи худро баён кунед ва хуб мо шуморо омода ҳастем ки гӯш кунем ба номи худованди бахшанда ва бахшояндаи меҳрубон ҳамду сано барои худованд ва дуруду салом ба ҳабибаш муҳаммад алайисалоту вссалом ваан асаламу лайкум вараматулҳи вабаракату البته این روزا اون مسئله که در بابت اون صحبت کردی خیلی به موارد است عین مدعا هست چون که شخصا من خودم خیلی که در اینجا ذکر کردن شورای مروسا با اعضا هستم اونجا بسیار حالت های دیدی سودم که حالت کجا به رفتار رسیده است و سبب هاش چی است خیلی که خودتون ذکر کردید بعضی سبب های شنیده آدم خندش می بیاد بعضی حالت های سبب های شنیده آدم غمگین میشه الحمدلله که در کشوری عزیزی ما تاجیکستان خطا نکنم 98 99 فی درصد مسلمان هستند و ما پیرو دین مبین اسلام هستیم این همین دین مبین اسلام برای ما و شما بنده هایش بسیار هم یک برنامه زیبا برنامه مکملی که هر شهروند هر بنده خدایی که اگر حیات زندگی خودش رو از روی همان برنامه راه اندازی کند اگر باور کنید سعادت خوشبختی های تمام دنیا و آخرت نصیبش میشد муҳимтарин ҳамин аст ки ана ҳамин барномае ки ислом муайян кардааст бояд ки анҳамон нафароне ки оила бунёд мекунанд пеш аз оила бунёд карданашон омӯхта бошанд ҳам ҷавон духтарҳо ҳам ҷавонписарҳо бояд ки донанд ҳуқуқҳои якдигара донанд ин масъулият дар зимаи падармодарон аст падармодарон вазифадор ҳастанд ки пеш аз хонадор кардани фарзандҳояшон ҳам барои духтарҳояшон насиҳат кунанд васият кунанд фаҳмонанд одоби зиндагӣ одоби оиладори حرمت و احترام شوهر و دیگر آن حقوق هایی که معین شده است و در نوبت خود پسرها را نیز فهمانند که نسبت زن باید چگونه معامله کنند زن این امانت پروردگار است باید که احتیاط کنند و خلاص همه طرفه باید که رعایت کنند <applause> او سوال که شما پیش نیاد دادید در مسئله تا چه اندازه کلین ها پدر مادر داماد حق و حقوقشان تا چه اندازه معین شده است آیا آنها وظیفه دار هستند که پدر مادر داماد حرمت احترام کنند خدمت کنند اطاعت کنند گفشان گوش کنند یا که آنها وظیفه دار نیستند فقط تنها می توانند که شوهرهاشان را اطاعت کنند این مسئله و الحمدلله که شریعت اسلام خیلی زیبا بیان کرده است از نگاه شریعت اسلام اصلا در حقیقت از یک جهت درست است که میگن که زن با شوهر عهد و پیمان میبندد یعنی زن با شوهر نکاح میکند و عهد و پیمان میبندد که با همراهی شوهر زندگی کرد او را حرمت و احترام و اطاعت میکند و یعنی اطاعت کلین حرم پدر مادری داماد را نه فرض است و نه واجب است و نه دیگر چی اما اینجا ببینید اسلامی مقدس همین مسئله به باز یک چیز دیگر رو اضافه کرده بیان کرده است که در اینجا عرف و عادت های همان محل و منطقه و دیار به اعتبار گرفته میشد آن منطقه هایی که عرف و عادت شده است که باید که فرزند تا یک حساب زندگیشان یافتن تا یک طریقی زندگی یافتن و آموختن باید که همراهی پدر مادر دومات استند، زندگی آموزن از خوشتومن ها آموزن اسلام این چیز جانب داری میکند و تاکید میکند که در حقیقت همون که علم همراه پدر مادر دومات استن اگر چنده که فرض و واجب نیست است اما استن تجریبه حیات زندگی آموزن вабарои худ як уоси усби броварда баъдан зиндагиудашнр етаоанддароидаӣдаоид дар як адии мубора пайғамбарабаёншудааянд абакм аун се тоифа инсонҳое ҳастанд ки барои шумо фарзандо ҷаоно дар уки манзалати дараҷаи падармодар қарориадефанна манааккк آن انسانی که به سبب آنها شما به دنیا آمدید یعنی پدر مادری خودتان آن دفرانی که شما با سبب آنها پروردگار شما را به دنیا آفرید آنها پدر مادر و دویم دویم گروهش آن نفرانی که شما به تعلیم و علم و معرفت و کسب آموزاندند هم پدر مادری خودتان هم استادانی که برای شما علم و معرفت و دیگر کسب و هنر می آموزانند آنها نیز برای شما میگن در منزله حکمی پدر مادر بارین هستند میگن و سوامینش گفتن که من الذي زوجكم آن نفران که سبب شدن که شما خاندار شدید و شدید یعنی پدر مادری کلیم پاشا و پدر مادری داماد برای هر دو این نفرد همچون پدر مادری خود قبول می حساب می شود و اکنون تصور کنید که وقتی که پدر مادری داماد برای کلیم پاشا همچون پدر مادر که حساب شدن آنها وظیفه دار هستند که مثل پدر مادر خودشان حرمت و احترام کنند عزت کنند итоат кунанд гапашонр гушкунандхимат кунаинтався додас хуб меҳмонони азиз ино қаҳрамонони навори барномаи мо иштирок мекунанд шумо дар зиндаги мо имрӯз дар бораи барномаи мушаххаси оилаҳои ҷавон суҳбат карда истодаем арӯси шумо ҳамрои шумоён зиндаги мекунанд албатта ҳозир арӯзо бо о ҳамро зиндагонӣ мекунанд акнун шива худашонам хоҳиш надоранд чунки ҳамчун падар модари азизи худ ҳисоб мекунанд хизматҳои шоиста мекунанд мо ҷудоям хурсанд аз арӯсонмо кай дилошон хоҳад масалан ҳозир таҷрибаи кори аз мактаби хушдомани гузаштосиян ҳама корҳоя ёдгирифтаги метаонанд кай дилошон хоҳад марҳаматчандсолҷоннрш ҳозир ҳадди моҳои зиндагони кароско ҳамроҳи шаваран панҷоу ду сол эси мо зиндагонӣ мекунмякояаартончбсчрсочсолникалонишону баровардаги ин дуюмашон ҳамроҳи моҳо бореҳам зиндагии алоидаро орзу карданнмушодакардеддавоисонагуфтямаъқул чи хел ки мегӯянд ҳар тарбия ё ҳар кор аз оила сар мешавад барои ин аввал волидайн падару модар намуна шуднашдар кор ҳама ҷиҳата агар падар модар намуна бошад дигар аъзоҳои оила меомӯзанд фарзандоям набераҳоям арӯсҳоям ҳамо ба гумонам ҳаминки арӯсҳо саросимнашаванд даалоидзиндагоникараназ мактаби хушдоман гузаранд хушдомано ҳаракат мекунандки ҳама ҷиҳата корҳо ёдгиранд омӯзанд хаттогиҳошна гапинааефаоадонхушдоман зиёнирӯз фарзандои худашрокорнакуадушдауакаби хушдоманагузаштаги

ин қадар саросима нашаван якумаш ин ки ҳамун падар модар вақте ки арӯса келинка мебиёд чӣ орзуҳо дорад дардил намехоҳад ки дар пои онҳо хор занад мо ҳама вақт баҳоя ҳаматарафа дастгирӣ мекунем барои ҳамн шояд барои ҳамин бошад ки ин қадар хоҳиши ҷидошудани ашом нест аз мое акун аз падару модар а ҳамун оила вобастагӣ бисёр дорад агар оила ҳама уфту фармони якдигарки бошанд агар гапҳои қабеҳ нашавад агар зиндагӣ нағз рафта истад дигар хёла шарне ки дар алоҳидаги зиндагӣ кунандкбо якчи мо ахотир набурорм мо бояд ки шарқиёна зиндагон кунем ҳозира бачо мехоҳанд ки ҳамун ғарба кино мебинанд ҳаёт кино нест мана чихелки ҳамсарам гуф о паноуду сол индагонмекунм назаранбадирӯзакакбуд аллакай паноуду сол шудааст паноуду солки дар назари ман дирӯз бошад чанд солдига оа худо меонад зиндагиекунм барои ҳамун саросима нашаванд умр кӯтахурсандӣ кадан аоҳамрои модарам зиндагон мекардим худо раҳмат кунад садба баромада гуашт модарам ман бисёр холиам афӯмехрамки ман нағ химат накардамуфтаодараавонгуфтанксароанашавабарои удошуданаз оилаагар ин оила як дарси ҳаётнагар осиёагар кӯмак мекунан барои нигоҳибини фарзанд барои шароити кора муҳайёка додан ҳама тарафа дастгирӣ мекунад вай мисол падар модари ҳамон домод амн ба иқатшаромешадашакур ҷавонон барномаи зиндагии худро тартиб диҳанд ва агарҳам пас чи хел бошад ки мегӯяд духтар ҳаждаҳ сола писар мисол бист ё бистуду сола муаллима лекин дар ҳаёт мустақилона зиндагони карданроивао омодане омода нестаметаҳия карда бошанам акун ин ҳаёт як ба гуфти пешваҳо ки пастӣ дорад баландӣ дорад акун дар вақте ки дар ваи ҷавонҳо биби калон меистанд қайно мисол хушдомандҳо ху меистанд ба онҳо албатта то ҳол мисол мо холим мепурсим мисол насиҳат мепурсим аз ягон оддами калон ки ҳамин корам хубми неми дар урфият мова ҳаминхел гап ҳаст ки ҳафт бор ченг куни як бор бур ин ҳамаш дарси ҳаёт мебошад диякун хайр баъзе оилаҳо ҳастанд ки хушдомано дар ҳақиқат сахт дастгирӣ мекунанд елинҳоро ҷудо дастгирӣ мекунанд мисол барои хондан барои кӯдак нигоҳ кадан ман баъзе ошно мединам ки набера набераи писарӣ асосан мегн мисо ҳамтуми дар урфиати тоҷик лекн лекин набера нигоҳ намекунанд келинба як дасти ёри намерасонанд келими худаш кунад акун ин ваи ҳамихел ман вайба омадам ки ин 5а0 фисад

ҷавонон мӯлошо ман ки рози намешудагиан лекин акун албатта вақте ки дар хона ба гуфти маллима ки тагирӯз хеста як наҳори шавҳар ба мисол хушдоманба хусур ба тайёр карда вай када бо якдигири дастгир ядигир дастгирӣ кардаистода мисол вақте ки вай дар донишкада мехонад вайро албатта дастгирӣ карда истода ин аз ҳама беҳтарин акон хай ҳама фарзандро барои як некии ҳаётоно мо тарбия мекунем ки вақти пиронсолагӣ оаоошаадмлима ба фикри шумо чи вақте ки барномаи зиндагии худро ҷавонон таҳия мекунанд ун вақт дахолат ё иштироки падар ё модари аз ҷониби духтар ё писардор ё дигар калонсолони авлод муҳим аст ё ин ки завқҳо бо мурури замон тағйир ёфта меистанд ёин ки шароит дигаргуна мешавад масалан замоне ки шумо арӯз будед дигар вақту дигар муҳиту дигар ҳолат буд ва имрӯзааш дигар хелтар аст иштироки калонсолон муҳим аст ё не لباس حیات در غزه استاد حیات ترقی میکند تفکر انسان ها ترقی میکند مناسبتی بین همدیگری انسان ها دیگر گون شده استاد است حاضر من خوشدامان های که اصر بیست اصر نوزده زندگی کردن اگر با خوشدامان های اصر مقایسه کنید اگر و خوشدامان های این خوشدامان های به و جزا هم دادنشان ممکن بود افقام چیز муносибат дигар шудааст чунки муҳит шароит дигаршудаи албатта рисолати таърихи ҳар як шахс дар ҷамъият аз ҳамин иборат аст ки вай таҷрибаҳои ҳаёти худашро ба наслҳои оянда диҳад аз рӯи ҳамин чиз агар ҳамин чиз намебуд маданиятам намешуд дар ҷамъиат аз рӯи ҳамин чиз ҳар як ҷавон эҳтиёҷманд аст ба маслиҳату роҳнамои падармодари худаш ва устодашу атрофиёнаш инсон дар ҷамъат зиндагӣ карда аз ҷамъат дур буда наметавонад бинобар ҳамин ба оилаҳои ҷавон гарчи онҳо мустақилона зиндагӣ мекунанд лекинаамаслиҳати падару модар маслиҳати устодон албатта зарур аст ман ин чизро вақте ки дарсҳои ҷомеашиносӣ мегузарам бо ҷавонон суҳбат мекунам махсус дар бораи оилаи оиладорӣ суҳбат мекунам ман ин ҳис мекунам ва аққаблекунад бинобар ҳамин момрӯзҷаошгуфта наметавонем ки хамана ҷаҳонишави албатта ҷаҳонишави ин просесса мо пешта гирифта наметавонем лекин дар тарбияи шарқиёнаи оилавӣ фарзанда ҳаётба тайёр карда бо оянда вазифаи падару модар гарчи ваҳо алоҳида зиндаги мекунад роҳнамоӣ карданаст албатта фарзандон ба роҳнамоӣ ташаккур саломат бошед марҳаматҳамин мана ду ҳафта пеш қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар масъулияти кӯдак шуд агар куҳна ва масъулияти падару модар то ҳаждаҳсолаги фарзанд бошад ин қонуна гуфтанд ки то шастсолагии фарзанд дар масъулияти падару модар будааст барои ҳамин вай аз оила ҷудо шуда мебуравадми ҳамун оила кати ҳамроҳ зиндаги мекунадми мо падару модарои дӯшо монда вайҳоя масъулияташ вайҳоя рафтораш кирдораш анааин озр гуфтд яксадуси якоасадудамдаракнисбати падарашнафратдорад падаракамондаи баао нисбати модараш нафратдораданаа бачао куо мераадназоратададарва падар занг гирифтаги модар баравад модар шавҳар кадаги вай бачаҳои қабул намекунанд вай бачаҳо дар натиҷаи ана ҳамин ар гуна ҳизбу ҳаракатҳо шомил мешаванд ки барнома гуфтани чиз ана ҳамин аст ки мо ина эътибор багирим қонуни ҷумҳурии тоҷикистон масъулияти дар тарбияи масъулияти кӯдака аз нав аз нав ҳамаи падару модарҳо дар мактабҳо дар ҷамъият хонда баромада ана ҳамун масъулият ба риоя карда намуда акӯдаидартарбимодардамин таҳлило нишон медиҳадки дар вақти амин умуман муроҷиат ё инки дар амин комиссяи шӯроиурасо баъзи кӯдакҳое ки ан муроатали ҷавонекимуроатмунадайнан анамн фарзандое ки падару модарошн дар вақташ оилаҳошон барҳам хӯдааст ваҳо айнан анамон зиндагии падару модари худро такрор карда меиста бисёр ин ҳолат мушоҳида кардим шува шита таҳлил кардем ки бисёртар сабоб метм ки падару модаратон ё чикора ё ваҳо иҷози не ҳар падарам ки модарам ҷудо шудаги амин чизҳо ҳам тақдири падару модар такрор шуда таастдар фарзандон мутаассифона фаҳмо ва инҷо духтур ман бисёр мехостам фурсати суҳбат бо шумо фаро расид бисёр мехостам шумо гӯед аз рӯи таҷриба мушоҳида суҳбатҳое ки бо беморон мегузаронед вақте мо барномаи зиндагӣ мегӯем ба фикри шумо ҳам калонсолон ва ҳам ҷавонон албатта дар оилаҳои чи дар алоҳидаги зиндагӣ мекунад чи ҳамҷоя дар барномаи зиндагии худ масъалаи солимгардониро ҳам онҳо ворид кардаанд ба саломатии худ аҳамият медиҳанд кадом вақ масалан оила солим носолимгуфтамегӯем албатта лекин вақте ки носолим мегӯем шояд ҷиҳати саломатии ҳамон оилароам албатта ба эътибор гирифтан лозим астмарҳамад мо табибон дар гардишҳои ҳавлигӣ бо ҳар масъалаҳои оила дучор мешаад вақтеи беморон ба мо муроҷиат мекунанд албатта ҳар табиб сабаби бемори онро мепурсад вақте сабаби бемориашон мепурим шикоят мепурсем бисёри зан хушдомандҳо аввалан хушдомандҳо аҳамихелфишори худам баланд шуд мегӯянд сони аз чӣ сабаб гуфта мепурсад ҳар як табиб албатта ин проблеми оилавии онҳо мебошад ха яке мегӯанд келинам ха зихкад яке мегӯанд писарам зихкад ха дар оила ҳамаш мешавад лекин ҷавонон ки бамаа хонаи зиндагии алоҳидаро برای خود وای میکنن انتخاب کردن انتخاب کردن من در همین فعالیت کاریم ندیدیم که یگون جوان زنی که زندگی الهیده رو برای خود انتخاب کرده است تا صد فایزه در اونها چی پرگی یا пуррагӣ дар оилош дида намешавад албатта проблемаи калон доранд хай мерим баъзе керинчакҳо ёш мерим хушдомандтон к ман бехушдоманд ман азоб кашидам а бачма нигоҳ карда наметонам худам саломатим нест ин гира мекунад ҳаминх проблема ида мешаад саломати хушдомандҳо бошада укм бисёртар вомехӯрем сабаби асосии онҳо хай ҷангу ҷидол хай мешавад як дигар нофаҳмӣ мебошад барои ҳамин ман аз ҷавонон аз келнои ҳозира хоҳиш мекунам ки барои ҳаёти мустақилона хонаи алоҳида саросема нашаванд онҳо аввал бояд дарк кунанд вақте ки хона хушдоману ғусур дорад хона соябон дорад шахсан ман худам ки келни хурдӣ будам бо хушдоману хусур зиндагонӣ мекадам ман ягон мушкилива дучор шудагин вақте ки ман донишҷӯ будам ҳам хусурам ҳам хушдоманам маро ҳамчун як духтари худ интихоб карда то давоми таҳсили ман маро дастгирӣ карданд ва ман ба ягон мамонияти зиндагӣ дучор нашудам албатта баъди сари онҳо вақте ки танҳо монддар зиндагӣ ба сари худома фуромад ман яке ҳис кардам ки ҳамин хушдоману хусур yak çigım ulla kullaı balandi оила буданд ки вақте ки онҳо ҳастн дили келин пурт дили писар пурт гуҷо медид ха хурд ёш будим ягонҷо мерафт хушдоманам як корам ба ёрдам медоданд як фарзандмегирифтанд вақте ки ҳамин келин хӯрок мепазад вақте и фарзандаш гир мекунад як ҳамон хушдоманд гирифтани фарзанди вай и барои келин як немати калон мебошад барои он ки ҳам аз ҷиҳати рӯҳӣ ҳам аз ҷиҳати ҷисмоникелин монда намешавадам ором кораша мебинад вақте ки фарзанд яхе дира када меистад келин худаш даступо мехӯрад туғириммана ҳама мебинад ҳама фарзанд калонкадиги медоним ман ки худ мактаби хушдоманиро гирифтаам ҳозир ки худам хушдоманд мебошам тамоми он насиҳатҳо тамоми он суҳбатҳо ки бо хушдоманан мекадад айнан дар оҳозира вақт ман ҳамунро истифода бурдозам дууршумо чи дар баробари духтури оилавӣ буданд бо солимгардонии мардум машғул шуданд он масъалаое ки но духтур гуфтанд воқеан ҳам ба ҳамон оилаҳое ки шояд дар гардиши хона ба хона масала муайян мешавад ки аз кадом сабаб масалан арӯс бемор шудааст ё ин ки аз кадом сабаб хушдоманд фишори хунаш гуфтанд ки баланд шудааст ё масалан дилаш камтар иллат дораду аз худаш дарак додааст ба онҳо мефаҳмонед ки воқеанн дар вақти тартиб додани барномаи мукамали наги худ як банди онро ба қисмати ҳамин солимгардонӣ ё худ эҳтиёт кардани саломатии якдигар бахшанд ҳамин гуна суҳбатҳо ҳам мешаванд мефаҳмонед ё танҳо кори худро иҷро мекунед фишори онҳоро мебинед як суҳбати тандурустӣ вобаста ба мавзӯи тандуруст мешаад боҳамин меравед ч хел сурат егирад албатта вақте ки муроҷиат мекунанд дар хона мебинем бемор бошад кӯдакаш ё ин ки худи ҳамун оила муроҷиаткарда бемор бошад агар оилаи ҷавон бошаду мустақил бошад бехуштоманд бошад албатта мегӯем ки барои нигоҳубини кӯдак вақте ки кӯдак бемор шудааст нигоҳубини кӯдак ба як кас аз ӯҳтараш баромада наметавонад агар фарзанди якум бошад фарзанди дуюм ҳам бошад

зан бемор бошад мебинем михел ки худаш бемор аст дар натиҷаи бемориш ду кӯдак дорад ки вай кӯдака бо нигоҳибин карданаш дар кор агар ҳаминҷа албатта мо мегӯем ки модаратон ё хуштоманатона пештома даъват кунед бо шумо бошанд хуб мешуда анопешаз ба ақди никоҳ рафтан аз назорати духтур мегузаранд ҳамонна баъзе ҳодисаҳо шуда истодааст ки ман ҳамчун раиси занҳо дар маҳаллабо мехӯрам якмаҳнашуда якта оила ҷудо шуд сабабаш чӣ гӯим гӯё духтурҳо дуруст гуфта вайҳова чи додаги маълумотномая духтарака чашмаш вай будааст хира будааст айнак намегирифтааст ва линза монда он дасми чи баъди оиладор шудан баъди якмаҳ мефаҳманд ки вай чашмааш ҳами хел вая тарафи домод мегӯам ки моя фиреб кардид гуфта вай мекунанд ҷудо шудан ҳамихел ҳодисаҳоям ҳастамнодиаоин ҳодисаҳо фақат аз духтур вобастане ин қонун ҳаст дар ҳақиқат ки духтурҳои муайянро мегузарад дар онҷо ҳамаи духтуро овардауамутахассио оварда шудаги нест танҳо асабшинос аст духтури занона барои занҳо ҳаст ва духтури уролог барои мардҳо ва ҷарроҳ аст духтури пӯст ҳаст дигар бемориҳои чашм гӯшу гилои бинӣ ихе рӯҳшинос ин хел чизҳо оварда шудаги неазамимаи ҳамун қонунбо оварда шудаги не албатта вақте ки духтури оилавӣ агар ҳамун каса шиносад ҳамун оила шиносад дар бораи ҳамун оила маълумот дорад албатта маълумот дорад мегӯед ки ин кас ҳамин хел беморӣ дошт ба мутахассис равона кардан даркор гуфта мефиристонад акун мутахассисба равона кунем агар ҳозир ҳамин хел шудагии ҳама дару асабонӣ мешаванд намефаҳманд дуруст дарк намекунанд албатта мо суҳбат мегузорем барои ин ояндаи шумо гуфта мефаҳмонем фаҳмида бо меранд екан намефаҳмидаги ҳамин ҳолатҳо мешад ки беморӣ мебурод бадазбад мефаманд ҳамина боз фурсат истифода бурда мояк тамошо мекунанд мо ин кате бисёр вохӯрдагишумо саволи дуруст додид ҳаминаба بسیار واخیردگی ما همین زمینه به تغییرات در واردان ده کار تغییرات در واردان ده کار نه فقط همه همه ی همون بوری سلامتی همون نیکوش‌شانده فقط تبیب اولیو وگذار کردن دا کار نیست و یا همین وسیع کردن ده ترتیب از موینه گذاشتنش بزاشت. وسیع کردن ده کار تمامی متخصصو رو اگر خوب میشه بعضی حالات میشد میشه که ما مثلا دیابتی خان دو деабияти қанд доранд вай дибияти қанда мо мепурсем ва аломат надорад мо гемки ту диабияти қанд дори мебиён солим неки дар асл доранд руст мекунанд намегм барои ҳамин бошад ҳамин муоина ба ҳамин замима дохил карда шавад агар мана мо тамошо карда устода бошанд ҳамин масалаи қонун ба ترتیبات در درورا اگر بهتر میشه مو طرفتور همین چیز وقتی سونه همین دو جوان دختر جوان بسر من وقتی خوستگاری میرنم من خانه دختر خوستگاری میرن خیال من همین خیلی کنن که همین دو طرف موبانی دو طرف سیری مخفی نباشه نباشد راست می همین سیری مخفی نباشه خیلی ادام بیمار میشد این بیماری این درد руст кардан ҳамунӯ лозим нест хай мумкина духтар ҷавон духтару ҷавонписар ба ҳамдигар муҳаббат баста бошанд мумкин аст хай баъзе ҳастанд ҳодисаҳо ки ха як чишма ас биниоишаш пас ани духтарак ҳами ҳодисаам шуд ки ман розӣ ҳастам ман медонам мегирам мегӯд ҳаммо барои ҳамин аз калонсолу аз модаркалону модарро хоҳиш мекунам ки вақте ки онҳо ҳамин ба хосгорӣ меранд мобайни ҳамин ду қудо ак хаёли мо духтаа сирри махфӣ набошад ҳама вай рӯйроз гуфта шавадҳамаи якчанд дақиқа ба дигар шабака пайваст ашавед бозшммутақилиякумодбаха барномаи зиндагии оилаҳои ҷавон чунин аст мавзӯи суҳбати имрӯзаи мох дар мавриди амонат ва амонат дори амонат нигоҳдорӣ ино як ишорае кардед бисёр хуб ва бисёр мехостам ки инҷо ҳамин масъаларо шар диҳед то ки онҳое ки шояд барномаи мушаххаси зиндагии худро надоранд шояд дар мавриди он масъалае ки хуб низо ё ҷанҷол дар оила ҳаст як андоза роҳи ҷудоиро пеш гирифта истодаанд барои онҳо як дарс шавад як дастур гардад ки аз ин роҳашон гардан мафҳуми амонат ва амонат доред آن حق حوقهای که هم حقوقی های زنها و هم حقوقی های مردهای بیان کرده است و در صورتی آن که اینشاالله اگر همین زن شوهر شوهرها از همین حقوقی های خوب با خبر باشد دا یاکنا اگر زندگی و زندگی ها شما برکه و این مسئولیت در ظمی پدر ها از باز همان سخنی پیشتره تعلیم ترویی فرزند ها در معرفتی آموزانندنی مریفهی اوله دورید و همچین آموزاننی معرفتی دینی این چیزی من فراموش کردم یکی از سببهایی مهمترین چیزی که این چیز سبب شده است در حالت پست قرار داشتن معرفت دینی اما <تصفح> جوان ها و خصوص پدر مادران شانند برای چی؟ ببینید معلوم این اینوز ما حساب کتاب های دنیاوی حساب کتاب میکنیم زندگی و دیگر تشویش های زندگی هست اما من بعضی سوال میکنم که جوان ها و دختر ها و کلین ها و که آیا شما یکمار را فکر میکنید که وقتی که شما همچون زن شوهرتون حرمت و احترام نمیکنید عزت نمیکنید یا کی بعضی خیانت میکنید آیا شما یک بار اندیشه میکنید که فردای قیامت همچون بندی خداوند در نزد پروردگار چی جواب میدید یا که از مردها سوال میکنید مکی؟ آیا همچون شما بندی خداوند یک مرتبه به خود سوال میکنید که فردای قیامت وقتی که شما مسئولیت اجرا نمیکنید او امانتی که خداوند برای شما داده زن احترام نمیکنید عزت نمیکنید و هایی شده است که همچون استفاده میبرید дар пешгои парвардигор чи ҷавоб метд андеша мкунедбовакунд аксариятан сарашоно хам мекунанд ин чиз ақидаи исломӣ дар шуурноки мардумиаахусус хоҳ падару модарҳо бошанд о ҷавоно бошанд дар сатҳи паст қарор дорад дар масалаи амонат гуфтед расул ба мардҳо муроҷиат кардаяндки фаттақула финисаи фаиннакм ахатумууа биамани شما در نسبت زنهایتان از پروردگار ترسیتان از عذاب خدا ترسیتان زیرا که اون زنهای شما در, در دست شما همچون امانت هست امانت به اون معنی که شما تصور کنید روز در زندگی و حیات ما از دیگر دادو گرفت مبلغ میتیم امانتا یا اگه مسئولات دیگر میتیم امانتا و امانت باید که به شکست و ریخ صاحبش به با باز گردانده شود انمین زنها هم در دستی مردها همچون امانت هستند که پدر مادران دخترها با یک ارزو و امیدهای نیک هجده سال اضافه فرزندشان را کلام میکنند که همین آینده دخترم به بخش و زندگیش خوش گذارد و خوشبختانه گذارد و امانت همچون در بدست مرد شوهر دماد میسفرند بنابرای خوب میشود که همین مردها هم نیز در نبت خود مسئولیت خودشان را حس کنند و یا چیز دیگر رو در همین فرصت استفاده برده گفتنی هستم نسبتی شما گفتید که کی کلین کی ها کلین ها آیا در نزد پدر مادر داماد ایستند یا که حرمت احترامشون تا چه اندازه است یک حدیث پیغمبرمون هست پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگن که بیر رو ابا اکن تو بیر رکم ابناکم شما پدر مادر پدر مادر حرمت و احترام کنید عزت کنید سخن هاشون گوش کنید پند و نصیحت هاشون گیرید دعای نیکشون گیرید دلشون رو اونهای خوشبخت و خرسند کنید پدر مادر خودتون باشدم پدر مادر داماد باشم. فردا وقتی که شما خودتان فرزنددار میشید و فرزندهای شما شما بوای میرسد اون چونانی که شما معامله کرده بودید نسبتی پدر مادرتان عینا همان معامله در زندگیتان به سر خودتان می این نصیحت زیبای پیغمبر است بله. پس هر جوان دختر و جوان پسری که خواهد که آینده ان شاء вақте ки соҳиби фарандоифарзанддор мешаванд хоҳанд ки урмату эҳтиром иззат кунанд имрӯз ғанимат аст бовар кунедин падар модарои мову шумо ман боз мегӯям фарқ надорад падар модари домод ҳаса падар модари келинасами ало ин ду неъмати муқаддаса барои ододаас и мо бояд рмат кунем этиром кунем иззат кунем дуои некашона гие ҳарчи қадаре ки дили ҳамоно ёфта дуо некашона гирифта химат кунем ҳамон қадар худованд завқекара худованд барои чунин ҷавонҳо як саодатманди сарбаланди хушбахтӣ иншолло дунё охиратан насибашоо мегардонад бори дигар мушаххасан мегуфтед ки ҷавонон барномаи зиндагии мушаххаси худро тартиб диҳанд агар ҳам пас он чӣ гуна бояд бошад марҳамат пешниҳод хулоса барнома аз падару модар сар мешавад вақте ки дар оилаи солим фарзанд тарбия меёбаду калон мешаваду чи хели ки гуфтанд ҳамроҳи падару модарашон зиндагӣ мекунанд ва ҳо аллакай медонанд ки ҷавонҳо оянда барои худашон чи хел барнома созанд чи хеле ки муаллима гуфта гузаштанд ҳастанд ҷавонҳое ки аз ҷавони рафта аллакай оилаи мустақил барпо мекунанд акнун шуури ҳар як кас ба вобаста аст барои ҳамин ман мегӯям ки чӣ ҳамроҳи падару модар зиндагӣ мекунанд чӣ аз падару модар ҷудо шуда зиндагӣ мекунанд бояд ин ки барномая фаҳмаш бираванд барнома дошта бошанд чи хеле ки гуфтам конепсия зиндагиошон тартиб додаиошад анасони зиндаги худо хоҳад нақзшд ташаккур саломат бошед ҳар як инсон агар дар зиндаги мақсаду орзую ният дошта бошад барои расидан ба он ҳатман кӯшиш мекунад агар барномаи мушаххаси зиндагӣ таҳия шуд пас ягон монеа сади роҳ намешавад шумо худро хушбахт дидан мехоҳед пас барои бахтихд мборабаред барои он ки дастури шумо ки барномаи зиндаги аст пурра ба кор ояд аз имрӯз онро пухтаву мукаммал намоед барои ин як роҳ аст ин роҳи таҷриба мебошад таълимоте ки аз мактаби оила мегиред боқӣ аз ҳамин рӯз барномаи зиндагии худро муайяну мушаххас намоед меҳмонони азиз барои иштирокатон дар ин барнома сипос то барномаи дигар дарамони худо бошед хайр